субҳи 15 ноябр Иброҳим Азимов мехост ба мактаб равад ва дар ин ҷо интизори чароғики сабз буд. Аммо ду микроавтобус бо ҳам сабқат карда, яке бар пояи чароғак мезанад ва он чароғак афтида болои ин наврас ӯро маҷрӯҳ месозад ва дар ниҳоят ин наврас ба ҷои мактабравӣ мефафтад. хабари фавти ин наврас дар пайи садамаи нақлиётӣ яке аз охирин хабарҳо дар сомонаи Вазорати Корҳои Дохилии Тоҷикистон аст. Ҳамарӯза ин сомона аз чандин садамаҳои пурқурбонӣ дар Тоҷикистон маълумот медиҳад. ба қавли мақомот дар кишвар омори қурбониҳо дар ин садамаҳо рӯй ба афзоиш ниҳодааст. танзими ҳаракат дар роҳҳои нақлиётгар кафолати бехатарии ҳаёти шаҳрвандон ба шумор рафтаанд. новобаста аз андешинаи чораҳои қатъӣ дар ҷумҳурӣ қариб 500 ҳодисаи роҳи нақлиёт ба қайд гирифта шуда, бар асари онҳо 193 нафар шаҳрвандон ба ҳалокат расида, зиёда аз 500 нафар дигар ҷароҳати ҷисмонӣ бардоштааст. тамоюли афзоиши садамаҳои маргбор боис шуд, ки мақомоти кишвар роҳбарияти бозрасии давлатии автомобилии кишварро иваз кунад. вале ҳатто роҳбарияти нави ин раёсат низ омода нашуд ба мо омори нави садамаҳо дар 10 моҳи ахирро дар ихтиёр гузорад. сокинон бо нигаронӣ аз вуқӯи садамаҳои пурталафот мегӯянд, ҷазо барои нақзи қонуни ҳаракат дар роҳ бояд сангинтар шавад. аммо бархе дигар мушкилро дар низоми додани шаҳодатномаи ронандагӣ ва ҷой доштани фасод дар ин бахш медонанд. саросима рости гап сони намедонам хондагими ино на хондагими шофёри ҳозир ҳама кора пул решает. ва ози аҳолӣ афзода шуда, нақлиёт афзода шуда. ба ҳамин хотир дар роҳҳо нақлиёт ки бисёр аст, садама бисёр мешавад. камбаршавӣ бисёр мешавад. фикр намекунед аз рӯи қоида ҳай кунанд? аха бисёр шуда ки ҳозир ҳамон ронандагон шаҳрномаи ронандагии худо чӣ кор мекунанд? бисёртар онҳо нохонда мегиранд. аз ин сабаб ҳамин корро харида мегиранд. бале харида мегиранд. ҳамин корро шиданаш мумкин аст. худи пиёдагардҳоям пиёдагардон онҳо аммо қоидаи ҳаракати роҳро худашон риоя намекунанд. хоҳиш дорем ки ҳамин роҳбарои боло диққати худро бидиҳанд ки ҳамин ҳақиқати кора кунанд. мисол ҳамин правоҳои мисол ҳуҷҷатҳои дурӯғ нагиранд, роста бигиранд. ба таъкиди Наби Юсупов, муассиси сомонаи таҳлилии нуқтатиҷӣ, ки низ омори садамаҳоро назорат мебарад, ҳоло ҳам мақомот ва ҳам ҷомеаро зарур аст, ки барои ҳалли ин мушкил иқдомҳои ҷиддиеро рӯйдаст бигиранд. дар акси ҳол, ба гуфтаи ӯ, ҳаракат ва гаштугузор дар кӯчаҳо ба ҳадди ниҳоӣ хатарзо мешавад. бо истифода аз фурсат мехоҳам ба роҳбарияти бозрасии давлатии автомобилӣ муроҷиат кунам, ки фурсати роҳандозии таблиғоти агрессивии ҳаракати дуруст дар роҳҳо расидааст, ҳам барои пиёдагардон ва ҳам барои ронандаҳо. барои ин кор бояд ҳам шабакаҳои иҷтимоӣ ва ҳам шабакаҳои телевизионӣ ва ҳам расонаҳои чопӣ истифода шаванд. нахуст бояд мардумро омӯзиш диҳем, ки чӣ тавр бояд дар роҳҳо ҳаракат кунанд, ҳам барои ронандаҳои тезгарде, ки ҳатто чароғаки гардишро рӯшан намекунанд, ва ҳам барои пиёдагардҳо. воқеан замоне расидааст, ки истодани маъмури бозрасӣ ва ҷарима кардани ҳар як ронанда ё пиёдагард дигар наметавонад кофӣ бошад. тибқи иттилои расмӣ ҳамасола дар Тоҷикистон ба ҳисоби миёна ҳудуди 1500 садамаи нақлиётӣ рух медиҳанд. дар ин ҳодисаҳо тақрибан 450 нафар ҷон бохта, ҳудуди 2000 нафар маҷрӯҳ мешаванд. ин баландтарин омор миёни кишварҳои собиқшӯравӣ будааст. мақомот дар аксар маврид ронандаҳоро ба беэҳтиётӣ ва ноӯҳдабароӣ гунаҳкор мекунанд, аммо бархе аз ронандагон мушкили фанӣ ё техникӣ ва роҳҳои душворгузарро далел меоранд.